Ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, имрӯза навори мо меша дар бораи либосҳои туркӣ. То охира тамошо кунед, ман шумо дар суроғаша мемонам. Марҳамат, каси хоҳишмандай биёен. Ҳамаи магазинҳо ҳозир аксияи пеш аз ид гузашта истодаи ҳама чизашона арзон кардагиян. Мисолан амин намуд абаяҳо тоза бори Туркияй. Набинед сангошон санги заводской нархшон 1000 будай, ҳозир 800 сомон. Ана миноям ҳамхе арзон кардагиян. ҳозир вориди дукон мегардем. инҷода беҳад киртои фасони ипеко ҳаст. Ипекои туркӣ якум сорто. Марҳамат, ҳам ҳоҷиёна доран, ҳамхе киртоҳош ҳаст. Размерора ҳамаша доре, на? Ёдовар мешавам ки ин навор аз бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза анамхе якум ряди магазинои шишагӣ, магазин рақами 120 навистагиай. Вориди ҳамин дукон мегарден. Ина бинед чӣ қа чизои хушрӯ дора. Ҳама ваёшон фасон. Ино чанди киртаи ҳоҷиёна? 650 метиан. Паплини тозая, вишивкадор. Ина барои ҳоҷиёнаҳо киртои фасон. Ипекотон чандиам? Ина бинед и 1100 сомон будай, 850 сомонда ҳозир аксияда метиан. Нигоҳ кунед чихо хушрӯ тоза сабука ганамхе ипекои туркӣ. Инчунин чанд ранг дора, фасоношонам ҳар хелаяй. Размерошам ҳамаша доре, на? Бори новинкай ҳамаи размеро ҳастай. Мана ипеки туркӣ, кирта, мана азанаин фасонам ҳастай. Ҳамаша киртоя нархан 850 метиан. 1100 сомонай дигар ҷода ҳамин тозо. Агар дар хотир дошта бошед, маям як навор дошт, маям 1000 чанд сума. Ина нигоҳ кунед, ҳозир 850 сомони ҳамин дуконда ҳастай. Бори дигар такрор мекунам, ин навор аз бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза, якум ряди магазинои шишагӣ мешава. Магазини анамин рақами 120 навистагиай болошта. Хулоса беҳад чизои хушрӯ, киртои фасони туркӣ якум сорт. Инаи сиёҳша бинед. Халата иш анамхе халат, нигоҳ кунед. Киртару башка чихо хушрӯае фасон сабукак. Фасонашон ҳар хелае ҳамаша. Инаи дигар ангшай духтарако 850 додестиян. Шумо биёен ҳатман. боварӣ дорам ки аз пеш мебинед, бухтон мефаҳмед качествашам хичам. Бисёр ҳам фасонак. Ана ин намудо чи? ишам? Ана ин намудам ипекай нархошон ягая. Анаи бо дигахе моделеш. Киртошон аҷоибай бинед. Фасонак барои шумо. Бисёр вақт мепурсен ки киртои хушрӯ нишон тен. Ина марҳамат, киртои хушрӯи ипеки якум сорт туркӣ. Нархаш 850 сомон аксия кати. Баъд ҳастай ана ин намудош. Мана охирон нархшай 850, зеро ки чӣ хеле гуфтам ино 1100 сомонӣ будан. Мана ҳама намуд фасону ҳама намуд размерошон ҳаст. Метавонед бинед духтаракои азиз. Аз наздикинаиам рангаш хушрӯ. Фасонаш бо дигахе будаира. ҳозир иҷада абаяҳои фасон доран. вайёрама шумода нишон метиҳам. омада хитон бинед. ана абаяҳотон чандияй? Кардигано, абаяҳо 1000 сомон. 1000 сомон. Мана 1200 сомонда метиҳан. Ана ино чи? 1200 ина нигоҳ кунед. хушрӯ 1100 сомонӣ. Мана кардиганотон чанди? Кардиганом 650 600 метем 550 метем
فهمو اینا چندی؟ اینا نگاه کنین با کرتای زمستانای ترکی را акция кардаган ҳозир гиред духтаро мегиред 350 сум мида баъдан бо қимат мешан ино хулас бисёрай ҳама намудаш ҳастай вай дорам бо пояфзолам дорана ина нигоҳ кунед ино чанди авшаяваю ҳама намудаш оригинал браван боринава навовардаги 600 мегем 550 500 мети нигоҳ кунед аз чанд сума то чанд сумара доред ҳамҷа 350 сума то 600 сума аз 350 сума то 600 сумара обув ҳастай хулас ана мехе буракои фасон ҳастай аз сумкото нам нишон метему ана ёрам ҳама хела нархушон 1100 сумония 1100 ана ино 1100 ана инамдо 1100 сомони шумо бо биёен аз наздик ҳамроҳи хучон гап занед анаи классический стил доран ё ба размерои калон калон доред на ё шона анаи размери калон дорем анами и чӣ дора юбкау тройкаи юбка кофтичка костюм чанд сумай ба 1300 1200 1300 мети ина нигоҳ кунед чӣ хушро 1300 1200 1100 метиян чанамда ҳами бурукушкачай бурукуш клёшай шудай пасон нархаш чанда нархш 1300 1200 1300 классический стиль бисёр доштия нигоҳ кунед айни костюм чанд сумай костюм бурук юбка чандай нархаш 700 сомона 600 сомона метиян 700 сомона 600 метиян ҳамаш бори туркия кардиганои калтай чандиян ино ба ё 600 550 метиян 500 метиян 500 550 ҳам хеле кардиган аст кожинка чанд сумай кожинка 1200 метиян ай размер дорем кожинкаи фасон сифати хуб хулоса ина нигоҳ кунед чихе чизои хушро доранд чихеле гуфтам ҳамаш бо акция кати рафта истодай нархи арзон кати метиян кадомиша интихоб мекунед на кофтаорам ҳамихе арзон кардагиян хулас ҳамаи чӣ доранд шарфҳоям ҳастая шарфотон ча дубаи турки аз 130 сар мешава шарф румол шарф ҳамаи чӣ хулас як бор дига такрор мекунам ки ин набор аз бозори корвон тарафи тиллобозу тарафи пажарка дуюм дарвоза якум ряди магазинои шишагӣ анамин магазини рақами 120 навистаги боло шуда хулас биёен бо худтон мебинед беҳад либосҳои фасонак доранд ина киртоошону халаташон инора ман нишон додам тунам 850 суми метиян киртоошон да гап нест фасонакай сабук материалошон анаи жимпирои туркии тоза доранд калтош чанд сумай 850 сомон фирмаи клаудия хчай тозашай ина ишам 850 бо арзон мешавад бо арзон мешава ина хулас жимпиракои хушро инаи чанда 1800 сомона 1600 метиян 1600 метиян тоза борои оригиналан ина кожаш тоза аз машмада сумкора нишон метам сумкошонам хушроай духтарако якум сортан мана чанд сума инами сумкотон ҳамаша нархай ҳамаша 200 метияна ира бинед чуқа сумкои кожаи тозаи хушру 200 сомонӣ медодиян акция нархи акция кати нархай мехе қимат меистани сумко ҷадавз чандта аст машмода нишон метам ҳамаша ина хоҳишмандо метавонед ки омада бинед ира бинед чуқа хушракай кожаи тоза бо рӯзои наздик борои новинка мебиёяд духтаро марҳамат суроғаи ами дукона гум накунед нависен
омада я бор бинен, баъдан барои новинкашонам хабар гирифтан гирен. Инҷода школниҳо ҳастай. Ира бинед кожаи тоза фасон. Ҳозир бовар кунед 100 чанд сомонда бори Хитои бори Ӯзбекистона мегири. Иҷа боша бори Туркӣ кожаи тозаро ҳамин нарх додистиян. Школниам ҳамин нархай чанд? 200 даметиян. Ҳамаша ҳамин поёнам ҳамин нархан. Хулос ки инам инҷа нигоҳ кунед чанд намуде ки ҳастай. Мана ҳам коричневиро и сиёҳуш кожа. Ҳамаша ҳамин нарх метиян. 200 сомонӣ. Инаишам хушрувак. Зугузакои фасон фасонак. Качествошон люксай. Мана касе ки сумка гирай, марҳамат барои духтаракотон ки сумкаи нағз гирифтанӣ бошен, биёен аз наздик бинен. Анаи бо сабукакай. Кожаи ҳеҷ намеша. Сабукаки хушрувай. Духтаракои азиз иҷода нигоҳ кунед. Абая ҳаст, ҳиҷоб аст, кардиган астай. 758 600 550 сомонӣ аксия рафтестай. Марҳамат. Дер накунед. Бисёрам хушрӯай наздик. Вақтон ки омадед бо мебинед сифатошонда гап нест. Беҳад сифатҳои нағзи хушрӯ пешниҳод карда штагай. Бо нархи анамихе 550 сомон. Иношам ҳамин нархан? Ёра бинед чиқа ҳиҷобакои фасон фасони хушрӯ барои шумо. Аҷоиб. Аксияда ғалтидагай барои ҳавай духтарако марҳамат ҳиҷобакои хушрӯва бо нархи аксион нагирен, бо нархи нисбатан арзон. Мана беҳад хушрӯва бинед.